салому дуруд ба ҳар яку як шумо бародарону хорони муҳоҷире ки дар муҳоҷират қарор доред, берун аз муҳоҷират ва наворҳои моро пайгирӣ мекунед. мо аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастем. Касоне ки обуна шудагӣ нестанд, ҳатман ба шабакаи мо обуна шавед ва аз қонунгузориҳои муҳоҷират бохабар бошед. дар шабакаи муҳоҷир ва қонун фақат қонунҳои муҳоҷират дар бораи муҳоҷиро, мову шумо, дар бораи дигаргуниҳои қонунгузориҳои Россия, дар бораи ҳамаи дигар РВП, ВНЖ, паспорту запрету депорту дигар чиҳо навор карда мешавад. ҳатман наворро то охира тамошо кунед, барое ки дар сари навор, дар охири навор ё дар байни навор маълумоти ба худ даркориро пайдо кунед. имрӯза навори мо дар бораи РВП, ВНЖ, паспорт, военни учёт, дар бораи рӯйхати сиёҳ, дар бораи РВП, ВНЖ як қонуни нав қабул шуд, дар бораи ҳамин чиз ҳозир ман гуфта мегузарам. ҳатман ба шабакаи мо обуна шуданро фаромӯш намекунем, наворро гирифта ба ҳама наздикон равон мекунем ки то ки ҳама ҳамин чиз бохабар бошад. якумаш сар мекунем дар бораи РВП, ВНЖ. қонун таҳти рақами 358 аз тарафи президенти рус имзо шуда буд. қонун ҳозирам ҳаст, не ки ҳоли ба кор даромадагӣ нест. аз 25 январи 2025 қонун таҳти рақами 358 ба кор медарад ва ин дахл дорад ба одамое ки РВП, ВНЖ гирифтагӣ ҳастанд. ВНЖ, РВП гирифтагӣ ҳастанду дар ҳолати оилаи қалбакӣ, яъне ки дар адлия рафта худатон вақте ки ба ақди никоҳ мегузоред, шумо РВП гирифтагӣ ҳастеду баъд ҷудо кардагӣ ҳастеду аз ЗАГС ҷудо шудагӣ рафта ВНЖ гирифтагӣ. ВНЖ шумо бекор карда мешавад. касоне ки акнун ба мувофиқи қонунгузориҳои нав аз 25 январ то 25 январ ҳоли вақт доред ки мувофиқи қонунгузориҳои кӯна 3 сол дар ҳозир қонуни нав ки агар гӯем агар шумо бояд ки 3 сол дар ЗАГС бошед қатъи одаме ки шумо паспорт мегиред ё ВНЖ падават мекунед ё РВП, шумо бояд ки 3 сол қатъи одам дар ЗАГС бошед. қонунгузориҳои кӯна кати 3 сол буданаш шарт не. метавонед ки ҳамин рӯз ЗАГС кунед ва пага рафта падават кунед барои РВП, ВНЖ. мисол РВП баъд последующим уже РВП ки 3 сол зиндагӣ кара бо РВП, ВНЖ беспоред. қонунгузориҳои нав кати ҳама ВНЖ-ҳое ки додагӣ ҳастанд барои фиктивни брак мегӯянд забони русишба, ақди никоҳи қалбакӣ кати ҳамаш бекор карда мешавад. ва аз ин эсон тафтиш бисёр сахт мешавад. вақте ки шумо ягон шаҳрванди рус кати ЗАГС кардед, 3 сол шумо қатъи вай зиндагӣ карда мекунед, соли 2025 ЗАГС кардед, соли 2028 меред, ҳуҷҷатҳоро пешниҳод мекунед ва ҳатман шумо бояд ки қатъи одам ягон сурат дошта бошед, ягон чизе ки ҳамун тасдиқ кунад ки шумо дар ҳақиқат 3 сол вақте ки қатъи одам дар ЗАГС будед, қатъи одам зиндагӣ кардагӣ ҳастед, дар оилааш ёрдам кардагӣ ҳастед. қонун таҳти рақами 358 статьяи 7 барои РВП, статьяи 9 барои ВНЖ даромада ҳатман шинос шавед. акнун посух ба саволи як бародаре ки дар комментария YouTube ман ҳамин чиза скриншот кардам. барои ман ҳамин хел комментарияҳо бисёр аламовар аст, барое ки дар ҳамин YouTube ман ягон сум пул намегирам. ҳамин YouTube дар ҳамин рӯзо одамо мебирод ин чиза реклама кун, вай чиза реклама кун, ман намекунам, барое ки ягон одаме ки боварӣ мекардагим не. хай агар дар оянда ягонта одаме ки ман боварӣ дорам ягон чиза мегӯяд ки ҳамин чиза дар шабакат бароварда реклама кун, ман мекунам. не ки дар айни ҳол ман ягон каса ҳоли ёфтагӣ нестам ки бовар кунаму реклама кунам. барои ҳамун барои реклама барои ман ба шабакаи ман набуроед, он ки ман намекунам ин кора. якумаш. дуюмаш ки ман аз YouTube ягон сум кор намекунам. ман ҳоли то ҳамин вақте ягон каса дар ҳамин шабакаи худам ягон кор ки даъват кара ягон сум пулиша хӯрдагӣ нестам. ман ягонтон қаздорам нестам. акнун комментарии ин бародарро ҳозир ман гӯш мекунем. ҳозир ман мехонам, барое ки ман ҳатман ҳамин чиза скриншот кардам ки хонда ҷавоб диҳам. ман бисёр ин хел комментариҳо мебуд, не ки ҳаминаш барои ман чӣ хел ки аламовар шуд да. мегӯяд ки ака илтимос, Асомиддин Сафаров, ака илтимос бас кунед ҳамин шайтонитона, хастамон кардед. дар ҳамин Россия рӯз метен ба ҳоламон гузорен. илтимос басеш кунен, илтимос хастамон карден, илтимос дурӯғгӯира бас кунен, дурӯғгӯира ду бор нависагӣ карочи ҳамин да бас кунен, рост менен,
тарсен, ай худо, номи Аллоҳа ҳатто ки хато менависанд. барои як лайк шуда. бародар, акун дар бораи рӯйхати сиёҳ ман ба шумо ҳозир муфассал гуфта мегузарам. ҳозир як хелотона хонотон ба нозири минтақа бахшиш нозири минтақавӣ, яъне ки участкови рафтагӣ дар комментария навистон барои кофтукови шумо ки шумо куҷо багашти чокарагӣ. ҳозир ба ҳукумати Тоҷикистон ино роҳӣ кардагӣ, ҳукумати Тоҷикистон гирифта сабти ном мекунад, ному насаб ҳамаша ба Россия равон мекунад. Россия мегирад адуни вай одамои ноконунӣ гаштагӣ як шӯба мемонад, одамои қонунӣ гаштагӣ як шӯба, одамои паспортдора дигар шӯба. барое ки дар вай рӯйхат одамои мурдагӣ ҳам ҳастанд, одамои паспортдор ҳам ҳастанд, одамои ҳуҷҷатдор ҳам ҳастанд. барое ки архива бардоштагину равон кардагину адуни ҳамин шаҳрвандо ки сабти ном кард ба мо равон кунед, накардам рӯйхатамоя ба мо равон кунед шуда дархост шудагӣ. ин дархостро бояд ҳукумати Тоҷикистон иҷро кунад. барои ҳамин як хелотона хонотон участковии рафтагӣ аз 5 феврали 2025 қонуни нав ба кор медарад. ҳамчун ки ин бародар мегӯяд дурӯғгӯӣ бас кунтон ахудо тарстон. бародар, ҳозир дар айни ҳол одамо қати кӯдаку зану фарзандошон ҳамаш дар спецприёмо хоб. спецприёмник бурда дар ҳамон ҷое ки вақтинча маҳкам мекунад, дар ҳамон ҷо хоб. ҳамаи ҳозир депорт каросиян, запрет мондосиян, Россия даромада намондосиян. ҳамин чизо бекор нафудост. Россия ранги Россияи пештара нест. вақте ки ман навор мекунам, ман ягон чиза аз пеши худам гап намезанам. ман қонуна хонда ба шумо бо забони русӣ, аз забони русӣ хонда ба забони тоҷикӣ тарҷима карда пешниҳод мекунам. ту вақте ки мана мегӯӣ ки ту дурӯғ мегӯӣ, ту аз худо тарс, ту ба ҳамин гапо далел дорӣ? Надорӣ. ҳамин хел не? далел надорӣ. Не ки гапои ман ҳамаш далел дорад. ҳамаш дар қонунгузориҳои Россия омадагӣ, имзо шудагӣ ва ҳамин чиз иҷро карда мешавад ҳатман. ҳозир шояд ҳеҷ кор накунанд, не ки ҳамин чиза ҳозир тайёр каросиянд. а 5 феврал сар мешавад режим висилка. режим висилка ин чист? режим висилка ҳамин ки одам вақте ки дар ягон панҷара маҳкам мекунанд ку ягон кор кардан наметавонад, даромада наметавонад, анамун чиз мешавад фақат дар ҳаёт. чӣ хел мекунанд? чӣ хел ки одамое ки патентатон 100%, регистратсия ҳама чӣ дорид, шумо натарсед. шумо ба ҳеҷ чӣ намешавад. ин фақат дахл дорад одамое ки запрету депортатсия дорану авудии Россия баромадагӣ не. одамое ки муддати ҳуҷҷатҳошон тамом шудагию дар вақтҳои тӯлонӣ дар Россия мондагӣ ҳастанд, баромадагӣ нестанд дар Россия. одамое ки беҳуҷҷат, ба забони русиш нелегал мегӯянд. Нелегалаш ҳамин ки одамое ки ноқонунӣ дар ҳудуди Россия қарор доранд, ҳамино санксия мегӯянд, реестр мегӯянд ба забони русиш, дар ҳамин реестр меғалтанд. реестраш ҳамин ки як базаҳа ки майдаак мешавад барои мову шумо одамое ки ноқонунӣ гаштагӣ ҳастем дар ҳудуди Россия. дар ҳамон шӯъбача ҳамаи ҳамин қонунгузориҳои Россия вайронкардаги одамо дар ҳамон чиз дароварда мешаванд, дар ҳамон хазина. вақте ки номи шумо дар ӯ хазина ғалтид, то 5 феврал агар Россия набуроед, мақсад Россия буроед, агар депорт запрет дошта бошед, даромада наметавонед, ё ки шумо ҳозир дар рӯйхати сиёҳ ҳастеду мебуроед, не ки даромада натавонед, ягон кас кафолат намедиҳад, манам кафолат намедиҳам, не ки шумо бояд ҳудуди Россияро тарк кунед, барое ки баъди 5 феврал шуморо метавонанд ки дар тамоми умр депортатсия кунанд. барои ҳамин 5 феврал чӣ хел мешавад? вақте ки шумо қонунгузории Россия вайрон кардагию ҳамон рӯйхат ба ҳастед, ҳозир ҳамон реестр ба медароранд, реестр хазина мегӯянд, хазина медоранд. унҷа ба як худи коргарои полис не, ё коргарои ФМС не, коргарои банк, коргарои ЗАГС адлия, коргарои суд ҳозир медонед на фалшиви регистратсия ки мерию суда гузашта мегирӣ. ин хеле ҳамаш дар ҳамон реестр ба забони русиш доступ доранд, яъне ки ҳуқуқ доранд ки ҳамонҷо даромада ном фамилияи шумо дада бинанд. ҳамин чиз пайдо мешавад вақте ки шумо дохили бонк мешид, корт кушодани шумо, картаи бонкӣ ё сурати ҳисоб кушодани ҳастед дар ҳамон банк, ба ё ҳамтун медонанд, ҳамон база ба мебинанд ки ҳамин одам ҳаст дар чорнистуи ҳам тамом гирда ки метода то ба ҳеҷ чӣ дода намешавад. мехоҳед ки кати ягон шаҳрванди Русия ЗАГС кунед, шумо меред, вақти ЗАГС кунед, коргари ЗАГС медарод дар ҳамон реестру, мебинад ки шумо дар ҳамон реестр ҳастед ё нестед. ҳамон реестр ба ҳастед,
сотрудники полиса фарёд мекунад, мебиёд шумо мебараду Абдулба 48 соат маҳкама мекунад, баъди 48 соат депортация мекунад, мери Тоҷикистон. Акортаи бонкии худатон, акортаи бонкии худтон дар як моҳ 80,000 зоид пул даромада буромаданаш мумкин нест. Яъне ки банк шумо ба 80,000 зоид пул иҷозат наметиҳад ки ягон кас гузаронед, ягон кас шумо гузаронад. Ин ҳамаш барои ки худомо маҷбур кардост ки худамо буромада барои ҳудуди Россия. Яъне ки бо тарси маҷбурӣ ҳар як каса кофта хона ба хона намегардаду ҳамин хел шумо ба ограничениҳо мемонад ки бо забони русиш ки шумо баромада худатон ба хоҳиши худатон баромада мебароед. вақте ки шумо ронандагии Тоҷикистон катӣ, праваи Тоҷикистон катӣ, мошин ҳай мекунед, доставка бошад ё ба корҳои худатон мегардед ё ягон ҷои дига кор мекунед, не ки ҳуҷҷатҳои шумо қонунӣ нест. вақте ки шумо сотрудники ҳамон полис гаи манъ мекунад, мегирад ҳуҷҷатҳои шумояю дар ҳамон баъзаш ҳар боре ки мезанад кун планшетҳои дастшон мезанад, мебинад, мегӯяд ки ту тамом реестр будӣ, ту рафтим уведа мебарад, уведа шумо ба ҳама ҳуҷҷатҳои тайёр мекунед, репорт мекунад, Тоҷикистон мерид. бисёр ограничениҳо мекунанд ки яъне ки худомо кофта намегарданду маҷбур мекунанд ки худомо буромада бароед. баъд масъала як чизи дига. баъзе вақт ман якчанд бор якта гапа такрор мекунам. якташ дар омада гуфтааст ки дар комментария хондам, як гапа 100 бор такрор накун. Шумо бо 200 бор такрор мекунӣ, як хелат ба 200 бор. Бо ҳамон савола дар комментария метидам ки ман чо кунам, ман ҳуҷҷатом 100% ман чо кунам. барои ҳамин ман 100 бор такрор ва такрор мегӯям ягон гапа. агар шумо маъқул набошад навораи мо, метавонед ки шумо тамошо накунед, тамом. шумо ҳамин чиза ҳамтон ҳамон кнопкаи пропустиро зер мекунед, апаи коратон мешид. ин ба одамои дахт дорад ки зиндагишон аз пушти Россия гузашта истодааст ва зиндагии худро аз пушти Россия пеш бурда истодаанд. масъалаи военни учёт. барои военни учёт барои чӣ паспортҳои мардума шиносномаҳоша бекор карда истодаанд. ҳозираш ба дар айни ҳол одамое ки баъди 8 августи 2024 шиносномаи русро гирифтагӣ, ҳатман рафта военни учётда монед, барое ки барои шумо 80% кафолат ҳаст ки шаҳрвандии шумоя бекор мекунад. мувофиқи қонуни наве ки дар бораи военни учёт аз тарафи президенти рус 8 августи 2024 бахшиш имзо шуд. барои ҳамин рафта худтон ба военни учёт ҳатман гузоред ки ҳамон одамое ки дар телевизор ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ нишон медиҳанд ки паспортҳошон гирифта истодан, паспортҳои шумоя мегиранд. барои ҳамин шӯхӣ накунед ба ин чиз. одамое ки то 8 август гирифтагию ҳоле ҳам шумо дар қайди военкомат нестед, шумо метавонед ки ҳамон тарафша 10,000 15,000 спориду рафта худтона ба военни учёт гузоред. барои шумо ин хел ҷавобгарии сахт нест. одамое ки то 8 август гирифтагӣ аддата якташ паспорташон дорад мешад. одамое ки баъди 8 августи 2024 гирифтагӣ, ино аддата 8таш паспортош бекор шудааст, шиносномаҳоша гирифта истодаанд. барое ки шумо қонунгузориҳои Россия поймол кардосид. дар бораи присяга. дар бораи присяга одамое ки то 2017 қонун буд ки одамо бе додани присяга, яъне ки қасамёт накарда, қасам нахӯрда, метавонистед ки паспорти худа гиред. одамое ки шумо як бор ҳам бошад агар присяга дода бошед, шумо ба дахл надорад ин чиз. ин дахл дорад ба он шахсоне ки шумо медонед ки шумо паспорта гирифтед бе присяга гирифтагӣ. ҳамин хел ҳамин одамо барои як хел одамо мегӯяд ки ман рафтам, ин хел гап нест. ҳамон хел гап ҳаст, нест, фарқ надорад. шумо як бор ҳамон ОМВД по райони худатон ё военкомат бошад ё ҳамон ягон коргарои орган ба рафта муроҷиат кунед он ки ҳамин ман присяга додагӣ не, ман ба ҳамин чиз даркор ҳастён. агар ҳамно мебинанд баъза бигӯянд ки ту ба даркор нест, рафтан гирифтон апаи зиндагитон шавитон, тамом. одамое ки присяга дар вақти хизмат додагимӣ, дар вақти паспортгирӣ додагимӣ, ҳамон шумо як бор ҳамон чиза дода бошед, тамом, ба шумо ин чиз дахл надорад. барои ҳамин чиза аҳамиятитон. комментария бисёр гапҳо шуд ки ман присяга додагӣ ман ботиами, не. одамое ки присяга надодагӣ, ин ба ҳамон шахсон дахл дорад. бо масъалаи чӣ буд? Бо як бор дига дар бораи масъалаи рӯйхати сиёҳ. рӯйхати сиёҳ ҳозир дар айни ҳол
фақат сабти ном карда истодаанд. баъди сабти ном кардан ба Россия рӯйхатро равон мекунанд ки ба хоҳиши вайҳо ҳуҷҷатҳои худашро равон карду, ки ҳуҷҷатҳои худашро равон накарду, ки ба алоқа биромаду, ки набиромаду, ки мурду, ки зиндаю, ки ҳуҷҷатҳош российскӣ буду, ки документҳош қонунӣ буду, дар рӯйхат ғалтид. баъд ҳукумати рус гирифта ҳамин чиза ба ҷои худаш мегузораду ба ману шумо аз 5 феврали 2025 реестри навро ташкил мекунад ва гаштани мову шуморо қин мегардонад, мушкил мегардонад. дар ҳудуди Россия провокати мошин ҳай кунем қапад, агар ягон ҷо мебинад ки шумо дар реестр мебараду веде депорт мекунад. дар банк карточка куфода небошем, коргарои банк ҳатман полисҳо маълумот метиҳанд. дар суд рафта ягон кори судӣ ба кор бурда истода бошем, коргарои суд ба полис хабар медиҳанд. рафта дар ягон ЗАГС, ягон кас ки дар қайди никоҳ гузаштанӣ бошем, коргарои ЗАГС хабар метиҳанд. ҳамин хел шуда дар ҳама одамо ба ҳамин реестр ба бисёри структураҳо ба доступ пайдо мешавад, яъне ки иҷозатнома ки дар омада ҳамин одама тафтиш кунанд ки ин одам ки чист, агуҷо чӣ гап. аллоҳи меҳрубон ҳамотон нигаҳбон бошад. илтимос вақте ки комментария мекунидон, факту далилош ки кунидон ки лайку дизлайку ин чизо ман эҳтиёҷ надорам. ман ягон бор апушти лайк давидаги одам не, ягон каса ман лайк монам намегӯям. лайку дизлайку ман ба фарқ надорад ин чизо. ман хос барои аллоҳ навор мекунам, барои мардуми тоҷик, барои мардуми ғариб ки то ки дар ҳамин Россия дар намонанд. агар ноқонунӣ ҳуҷҷатҳошон бошад, қонунӣ гардонанд, барое ки Россия ранги пештара нест. ҳозир дар ҳудуди Россияи Украина ҷанг фута истодааст. ҳозир вай вақтое ки анча-мунча чиз ба чашм мепӯштанд нест. ҳар рӯз қонуни нав, ҳар рӯз дар бораи мигрантҳо, дар бораи муҳоҷиро ҳар як чиз нав шудан гирифтост. барои ҳамин бародаро эҳтиёт шавитон дар вақти комментария мондан, барое ки вақте ки дар ҳаққи як кас тӯҳмат мекунӣ, дар ислом ҳам ин чиз дуруст нест. саломат бошед ҳамотон.